ассалому алайкум дӯстони азизам, касач хелен созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 4 августи 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 115 сомону 50 дирам. дар рӯи экран нависагиам 1000 рубл 115 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео гӯш кунед ки ман дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Kia Rio астай, участкаи фурӯшӣ астай дар шаҳри Кӯлоб, нархш беҳад арзонай. хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Ҷайҳун, пешинанамаш Қумсангир. хонаи заминӣ астай дар шаҳри Ҳисор ва ду хонаи арзони дига астай дар шаҳри Кӯлоб. квартираи арзон астай дар ноҳияи Рудакӣ, квартираи арзон астай дар шаҳри Исфара ва ду квартираи арзони дига астай дар шаҳри Душанбе. якумаш поёни бозори Корвон да, дуюмаш гардиши фабрика да. қизиқи видео ҳамие ки хонаи заминии 80000 сомон ва чоркомната квартира астай 70000 сомон. ба дуруи ғарибон шумо метавонед ки хонаи заминиро 695000 рубл да бихарен ва чоркомната квартира астай 608000 рубл. видео имрӯзаро то охиша тамошо кунем. бардорои азиз, боварӣ дорам ки нархи наво шумо да маъқул мешавад. я дона лайкира бишқен, касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, дар канал подписатсия кунен. ана аки мирим усуста. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. дӯстони азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза ба чиачкидор навора сар мекуна. ана ки бардорои азиз, видео имрӯзаро ба қазиқ то охиша тамошо кунед. нархҳои зурайда хонаҳо. бардорои азиз, срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, пеши мактаби навда. шаҳри Кӯлоб, пеши мактаби нав гуфтагиай 6 сотиқ заминаи 3 дар хона қати як калидорош кардагӣ. бардорои азиз, хонаҳо евроремонт кардагиян мега, кухни баня дар дурунаш будай, светаш ҳастай, овша мехарӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%-ай, аловхона, чакдонхона, ҳоҷатхонарам доштай. нарша бардорои азизам 195000 сомонӣ мега. беҳад я нархи хуб неки 195000 сомон бардорои азиз, хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Кӯлоб. бисёр гуфта будем ки ай шаҳри Кӯлоб хонаи арзон бомон. ина бардорои азиз, хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали бачаи ачкидор мебиненда. маълумотша дар бар экран нависагим. бардорои азиз, номрои Тоҷикистонош WhatsApp дора, занг бизанед, қад соҳиби хона маслиҳат кунен. ана 195000 сомон мега, я чи дига арзон мекуна. хонаи зурай неки. ана ки бардорои азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза ба чиачкидор навора давом мета. лайкора фаромӯш накарда бошед неки бо хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 3, маҳаллаи Заринкӯҳ. гӯш кардем бардорои азиз, шаҳри Кӯлоб, қитъаи 3, маҳаллаи Заринкӯҳ. 8 сотиқ заминаи 4 дар хона қати калидорош кардагӣ. ремонти хона миёнае бардорои азиз. ҳуҷҷатош мега 100%-ай ба гарантиш. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метаҳанд. свет дора, овша мехарӣ. бучкаи 4 тонаҳа дора бардорои азиз. ана ки қизиқи видеора гӯш кунед. нархиш 80000 сомонӣ. 80000 сомон бардорои азиз, хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Кӯлоб. бовар ки пул мешид, ҳози худам мехаридимаш да. маълумотша дар бар экран нависагим. касе харидор бошен, занг бизанем, бигӯен ки номероро ай канали Саудотеҷӣ гирифтам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бардоро реклама доранд, ки намедонанд ки чӣ хел реклама кунанд. бардорои азиз, агар шумо замин, хона, мошин, квартира, мисол ягон
чизе ки барои фурӯш боша, ягон великая мототсикла, чизе ки барои фурӯш боша, инем рақамҳои дестем бардуи азиз дар WhatsApp шӯӣ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунам. Ва бардуи азиз киноҳои туркиёзи байнушон дар реклама дорам, мо ҳам як реклама дорем. дӯстони азиз, компанияки бозоралӣ ва компанияки назара шумо тавсия метаҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, ай пеши хонаи заминитон, шуморо гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқу саломат бурда миёранд. Компания беҳтарин ай. И бародаро хичондам гап нест бардуи азиз. Я 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. Нарша гуфта ки 7500 рубл бугу. ай ҳамада компанияи арзон бардуи азиз, компанияи босифат, компанияи гарантиш қатӣ 7500 рубл. Агар ҳозир занг бизанӣ бигӯй ки номеруро ай канали Сауду теҷӣ гирифтам, шумо да бо скидка мекуна яка беҳтарин акай. Номерои телефонро WhatsApp дора. бадрои ғариб, и квартира барои шумоай бо диққат гӯш кунед. Квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. Як бор дига мегӯм, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, гравзавод. дом 5 этажаи. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 квадратни метраи. Ову светаш постоянӣ ҳастай. Ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи оли шеохӣ. Нигаҳ кар ремонта чӣ фасонай. Салафани танген қати пула миёри метива медрои зиндагӣ мекунӣ. Ягон камбудӣ надора. Нархш бардои азизам 320 000 сомонӣ мега. Маълумот дар бар экран навистагиам занг бизанед, маслиҳат кунед. бардрои азиз, мегзарем ба 4 элони имрӯза хонаи арзони дигари шаҳри Исор гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. Хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз давидай, 8 сутиқ замин дар хона қати калидораш кардагӣ, подвалам дора бардрои азиз, кухни баня дар даронаш будай, ремонташ коробкаай. Пул боша мехаривӣ 1 евро ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳиби хона мега ки ову светаш ҳастай. ҳуҷҷатош бардрои азиз, ҳуҷҷатоша хичон мекардиян, медодиян. Нархиш 125 000 сомонӣ. 125 000 сом бардрои азиз, хонаи фасони хушуд дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабызда. Номерои телефони Россия бардрои азиз WhatsApp дора, занг бизанед, маслиҳат кунед. ма барои шуморо хонаҳои фасон меёвам бардрои азиз, шумо фақат лайкҳоро фаромӯш накунед. Ина бардрои азиз, касе ки аз шаҳри Душанбе квартира харен, марҳамат гӯш кунед ки хеле квартираи фасони арзони тоза дига намеёвед. Квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гардиши фабрика, дом новостройка 6 этажаи. Духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 65 квадратни метраи. Ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олише бардрои азиз. Ягон камбудиш нест. Ову свеч мега постоянӣ ҳастай. ҳуҷҷатҳои квартира 100% бардрои азиз. пула мебарен, метена, медроен зиндагӣ мекунен. Ягон расход намекунен да хулоса. нарша бардрои азизам 320 000 сомонӣ мега. 320 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардрои азиз, номерои телефонош ҳастай, бигӯем ки номероро ай канали Сауду теҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. бачаҳо, чанд мегзарем ба 6 элони имрӯза, бо диққат гӯш кунед, телевизора пастар кунед. мошини фурӯшӣ Kia Rio бардрои азиз, мошинои беҳтарин ай. соли баромадаш 2012 сол. сӯзишвориш бензин, объём мотораш 1.6 литрай, коробкаш механик. мошин бардрои азиз бе растамошка ай. ҳама ҷош 100% ай, кондисионераш кор мекуна. адрес бардрои шаҳри Душанбе, без растамошка мега 90 000 сомон. ба растамошка 100 000 сомон. нашод пулш бардрои азиз арзон мешава ва соҳиби мошин мега ки алиша мешава ба Toyota Camry D солои 2010, солои 2011 боша. хайбо маслиҳат мекуна мега. номерои телефонош ҳаст бардрои азиз, занг бизанед, бихаренаш ё алиш кунед ба Toyota Camry D. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
бардруи азиз апашко модаро хоҳаро агар форатон ки видеоҳои ма шумо дар рафтан бигира каналда подписатсия кунед видеоҳои ма шумо дар рафтан мегира ке ки ма видео мекунам шумо да мерава. Бардруи азиз участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Туто 7 сотиқ заминаи овсвеч мега ҳастай дар пешаш масҷид магазин мактаб балниса наздик будааи бардруи азиз нарша гуфта ки 40,000 сомонӣ бугӯ. бардруи азиз 7 сотиқ заминай дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Туто нархеш 40,000 сомон арзон мешава ва ягон мошини соз қатъиам алиш мешава мега бардруи азиз. марҳамат занг бизанен ё 40,000 сомон бихаренаш ё ягон мошин дошта бошен алиш кунен. бардруи азиз хаста набошен ана бефара нашда бошен мегзарем ба як хонаи арзони дига аз ноҳияи Ҷайҳун яъне ки Қимсангир бо диққат гӯш кунен. хонаи дишен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун номи пешинаш Қимсангирай қишлоқи Жданов гуфтагиай 6.5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ ба ният дар дарунаш будай ремонти хонаҳо миёнаи бардруи азиз овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекуна гирди хона маҳкам кардагӣ ошхона ҳоҷатхона кладовка доштай мактаб балниса масҷид лави дарё наздик будай бардруи азиз нарша гуфта ки 280,000 сомонӣ бугӯ бардруи азиз 280,000 сомон. маълумотша дар бар якан нависагим бардруи азиз дута номерои Тоҷикистонай номерои Россияшда WhatsApp ҳам дора занг бизанен қади соҳиби хона маслиҳат кунен. бачаҳо чархи як кофе талх ҳавза ки ба фикрам ховуд бурдесаям мегзарем ба як квартираи арзон бо диққат гӯш кунен телевизора пастар кунен. бардруи азиз квартира дишен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавҷ ориентир чойхона радиостансия гуфтагиай духонага квартира 72 квадратай дар 5 этаж қарор дора ремонташ 100% эдисони азиз нарша мега ки 260,000 сомонӣ. барои нарш бардруи азиз мерен ана дар дарни квартира нарх наво мекунен ва бардруи азиз гуфтагие ки алиш ҳам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки мошинҳои 2011 боша болои суман битан мешава ва беғарзи квартира бардруи азиз дар доми барамбудагиш бо квартираҳои фурӯшӣ доранд а якхонага то 4хонагара нархошон 190,000 сомон болоай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз як квартираи арзони дигара гап мезанем ба мумкин шаб ба хайра бихоненда. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара шаҳраки Шӯроб 4хонага квартира дар 2 этаж қарор дора 125 квадратни метрай думои пешина квартира ремонт дошта ҳисоби квартира маълумот додагия ки квартира 2 ошёна 4 ҳуҷрага мега дар ҳолати хуб қарор дора шаҳри Исфара шаҳраки Шӯроб болои магазини Ширинда документош мега ҳамаш 100% нархеш 70,000 сомонӣ. ина бардруи азиз бо мегӯем ки савдотиҷети квартираи арзон намемонӣ. ина бардруи азиз квартираи арзон номерош номерои Тоҷикистонай занг бизанен маслиҳат кунен. бачаюча инам хеле бад видеои имрӯза шеринар аз куҷое ки мошини Kia Rio даётон аст мошини Kia Rio участкаи фурӯшии хонаҳои заминӣ квартираҳои арзон рӯй карданд ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буден шеринар хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун яддона лайкира биҷихен ки ачкиёш биғелта ва касе дар канали мо меҳмони бардруи азиз форатон ки видеоҳои ма шумо дар рафтан бигира каналда подписатсия кунен каналда бардруи азиз подписатсия раҷиқден зангулачара бологӣ дамонен ке ки ма видео мекунам шумо да мерава ва дигар дӯсту бародаротонда ҳами канали мара тавсия битен ҳами видеора падилитсия кунен ватсапошонда хаяк ягон кас да хона дар кора ягон кас да мошин дар кора ягон кас да замин дар кора ё ягон кас мисол ма дар рӯи мекунам мега ки рекламака барои он бардруи азизи канали саудутиҷи бачаи ачкидора ана дӯсту бародаротонда тавсия битен шеруинар раҳмат мегӯм барои дастгиритон раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен зинда бошен шеринар зинда бошен шерои нар ва бардруи азиз дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар киҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва видеоя додарак каямон бардруи азиз агар шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунен хаяка
дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дигар илоҷиш нашида диданд ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш аз зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.